Салом, дӯстони азиз! Умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Имрӯз рӯзи истироҳат ба мора. Ма каникулда, очамда чи выходной додан. Намтари имрӯз рӯзи сешанбе. Сешанбе уже. Сешанбе. Инамтари, дӯстони азиз. Ма нишон метам инамтари закуска барои новогодний стол. Инамтари ёлочкай, ай бодринг, инамиҷада помидор. Инамиш хай камтар безебак омадай, якумш. Хай инамиш хушрӯтар уже омадай. Инамтари, дӯстони азиз. Мода дар корай. А, бояд чи помидор черри мешидак, яки магазини мода помидор черри нестай, барои ҳамин ма помидора просто инамтари кружочек кардам. Кружочки буридия? Да. Вот. Мегирем бодринга чи Ягон борга кадагӣ ҳастем хали, Сабрина? Не. Рости гап, якум бор кадестам, хай инамтари. Чи мебирем. Ай сали, Сабрина, хеса инам хеле куроқати. Мебирем. Машғулай. Аввал чандта инамтари кружочек мебирем. Инамтари. Барои ки инаминҷада мекунем. Тагша? Да, таш. Вот. Ина чандта кардем, хай чорта шидай, да? Баъд мегирем овощечистка, инамтари мекунем. Инамтари ай бодринг друзак друзак мешавам. Инамтари. Полосочки. Инамтари буридестамшон. Ина хай инамиш албат намешава бурида соз, барои ки чи уже мякоть меоя. Итари мягкий меоя мякотиш. Барои ҳамин мемонимуш, баъд барои салат мемонимуш. Инамтари, дӯстони азиз. А, зубочистки. Ина зубочистка. Мегирем, инамтариш мекунем. Камтарак. Инамтари бишава. Баъд инамира бибинен. Ҳози внимательно бибинен. Баъд комментариёда бинависен, шумо итари кадагӣ биден ё ки не. Барои ки ма якум бор инамтари кадестам. Бо нанависен, ки Сабрина ичир безеб кадай ҳамара. Дуташа мегирем инамира якта. Баъд инаминҷада дуюмаш перпендикулярно. Баъд инамтари када инамтари. Баъд инамиша. Инамтари. Баъд инамиша. Инамтари. Вот. Ёлочка чи аввалаш калон меоя, баъд инамтари майда меоя. Барои ҳамин мо уже чи баъд инамиёша майдатарак мекунем. Ина. Вот. Ира бинен. Инамиш калонтар меоя, инамиш уже камтатар меоя. Фаҳмидем, да? Агар Камтатар. Вот. Ина. Безебак омадай. Хай майлиш. Хай якум бурда чӣ намекунад? Ту якум бор кадестай ку? Ну да. Вот, дӯстони азиз. Инамтари. Инамтари шидай. Дидин, да? Инамиҷаш калонтарак омадай. Инамиҷаш уже майдатар омадай. Вот. Афсӯс, ки чӣ нестай, помидори черри Да, наёфтем имрӯз черри магазинда. Нестай, барои ҳамин ка ма просто гирифтам ай помидор кружочек чи кардам. Хай чӣ намекунад, соли навда чӣ Да. мекунем баъд? Помидори черри хатӣ мекунӣ, насиб боша. Вот. Ина. Барои салат чӣ кардан, украшать кардан. Инамтари. Вот инамтари, дӯстони азиз. Баъд дигароша мекунем. Ина. Мегирем зубочистка. Вот, мекунем. Баъд снова. Инамиш. Инамтари. Инамиш перпендикулярно. Инамида. Вот. Ранги чӣ вори? Треугольник вори. Инамиш калонтар уже якумаш. Баъд майдатар меояд, баъд бо майдатар, майдатар, майдатар. Вот. Инамтари. Хай майнаш. Талаботуна чӣ кардем, а? Подарка кардем дар О, соли? Талабомона подарка кардем. Ту чӣ кардӣ? А, имрӯз ту чӣ кор кардиста будӣ? Подарка тайёр кардиста будӣ, чӣ кор кардиста будӣ? А, о, имрӯз камтар уже подарка тайёр кардиста будам ба чима? Ба акома, ба хешома. Ҳар хел подарка, ки нишон наметам. Барои ки аком Баланд мебинанд. Гап зан. Нишон наметам, барое ки аком мебинанд видеора, баъд подаркашона мебинанд. Интересно намешава? О, интересно намешава. Баъд соли навда подарка мекунам. Оли бо имрӯз чӣ мерем ку? О, имрӯз бо подаркахарӣ мерем. Барое ки ҳама подаркара оли тайёр накардам. Инамтари, дӯстони азиз. Вот. Шумо бинависен, шумо чӣ хели подарка мекунед ё ки чӣ хешотонда. Вот. Хушрӯак шида? Да, хушрӯак. Уже хушрӯтар Столи шид. Соли навида, а? Хушрӯая? О, Бояд столи бимонӣ. Соли навида хушрӯай. Ози ма просто итари репетитсия кардем. Мисол, ман фикр мекунам, ки агар ягон салат небикунана, болои салат агар бимонӣ, хушрӯ намешава? Да, хушрӯ мешава. Инамтари, дӯстони азиз. А як бодринг чандта мешава ёлочка? Хай, ду сета мешава ёлочка. Инамида уже аями бодринг хватать намекунам ба хиёлам. Хай, намедонам. Чандта шидака як бодринг? Дута? Дута, дута точно мешава. Дута. Сеюмжда албат чӣ? Намераса Хватать мегӯӣ? Намераса, да. Агар ки мисол ду бодринг боша, ба хиёлам, ки шашта мешава ёлочка. Ну да. Барои ки аиш мемонаи қа, иш мемонаи қа, Да. уже мешава баъд. Неки полностью бодринга мо намекунем, барои ки серединаш, уже серединаш. Итари мягкий ай. Мягкий. Барои амика соз намешава када, да? Вот. Серединаша ба мешава, ки салат кунем, хай. Да, серединаша салат мекунем. О, вот. Бо имрӯз камтар гуфтем, чи ош кунем? Ош кунем. Ози салатик мекунем. О, оша ма дам духтам уже. О, ну да, оша уже очам дам духтай. Очам оша кадестай, ма инамира кадестам. Иш камтар безибак омада бихам. Хай малиш мешам. Ина мишарин мекунем, барои ки ишни бамазай. Камтар тоненький ай, хай чикабне. Телевизор Вот. баландай чумо? Пас Не, чӣ накардем? Телевизор созай. Телевизор мо Хай, баланд баланд гап зад, ки овозот пастай. О, телевизор мо шоу кондитер тамошо мекунем. Кати очам. Вот. Очам они мефура ма чи тортпазира ёд бигирам, баъд бирам шоу кондитер. Яки ма, ну, сладостира ма особо нағз намебинам. Инам тари, дӯстони азиз. Шумо бинависен. А ту чира нағз мебинӣ бисёртар, Ну, Сабрина? Ма бисёр нағз мебинам, просто ягон кота ки бамаза бикунам, салат бикунам. Салат бисёр чи лёгкий ай. Бисёр бамаза ай салат. Мара ика авкоти ҷӯш намефурам. Инамтари ягон лёгкий салатик мефурам мара. Вот. Баъд ту оли чӣ кардӣ баъд? Одамои дигара баъд мефура, охи, авқоти ҷӯш. Не. Та чизе буфура, баъд амро мекунӣ. Не, не, нет. Ма ба хидма чӣ? Ма бо одамои дигар ни, ба хонагиём ма ни мекунам авқоти ҷӯш. Просто агар выбирать кунам, ай салат ёки салат ёки суп, ягон авқот, ма салата выбирать мекунам. Вот. Инамтари, дӯстони азиз, ози бо я бодринги дига мекунам. Вот. Ҳозираша бас нестам. Да. Хай. Хай, басай, албатта, басай. Хай, инамтари, дӯстони азиз. Инамтари. Купи, охир нишонаш бите. Вот. Инам. Ёлочкои Сабрина. Не якм буркадай. Ники болошта чи обязательно помидори черри бимонед, майда майда, там хушрӯи мефасони меоянд, ки оли мо бояд насиб боша, соли чӣ монда, соли навӣ монда, дастархони соли навӣ монда. Баъд болошта чӣ мекунем? Болоям ёлочкода помидори черри мемонем, а, Сабрин? Да. Насиб боша, худо хоҳад. Барои ки инамтари поворачиваться шкани, инамтари помидор Пеш мешавад. Биёр камтар. О, барои мека бояд помидор черри бикунем. Объёмней, итари хушрӯай. Вот. Ай мо черри набудай, камтар помидори калонтарак будай, не ки намешава иҷода бимонӣ. Вот. Инамтари, дӯстони азиз, лайк бимонен, обуна шавен, комментарий нағз бинависен, чӣ хеле шумо авқото мекунен. Метонед интарира ёки нав диден интарира. Агар нав дида бошен, шумо ниамтари бимонен, баъд бигӯен, чӣ хелеай, осонай ёки қиинай ба шумора. Ина. Хайр, дӯстони азиз. Ина оши мони тайёр шидак. Ҳавасмон кард, ки дар табақ бихӯрем имрӯз. Инами хел оша имрӯз нахад надохтаем, ники хай сергӯштаки, серзирааки ба маззаак омада ба хиёлам. Даҷа салат кардем, иқа чака қати зелен. Сабрин? Ина марҳамат, хонаи мо ошхӯрӣ биёен. Марҳамат? Ёлочкои ма. Кади салат. Гирдишта салат кардем. Ну да.